салом ба ҳама мухлисони канали Я Таҷик. Ба ҳамаи шумо гуфтаниам ки як бародар барои мо ҳам номерои телефонашро, визиткашро ва суратҳои мошинашро фиристонд ва гуфт пешакӣ бародар ба ҳама бирасонем ки охири моҳ роҳ кушода мешавад, граница кушода мешавад ва мардум расонен марҳамат кадоме ки хоҳишманд аст бо мошинҳои беҳтарин Тоҷикистон рафтанӣ бошад, марҳамат ба номерҳое ки дар болои экран гузоштем занг занен, пешакӣ метонем маълумота аз ҳамин бародар ба пуррагӣ бигирен. Нафароне ки маълумот доранд, ягон хабарҳои хуш доранд, марҳамат ба мо фиристонен. Мо кӯшиш мекунем ки ба бародарон, ба ғарибон, ба нафароне ки дар шаҳрҳои ғариб ҳастанд, ба онҳо расонем. Марҳамат дӯстони азиз, номерҳое ки дар болои экран аст +7 953 132 0000 номерои Россия ва 992 935 17 17 номерҳои Тоҷикистон. Метонен ҳам занг занен, ҳам дар WhatsApp ва имо нависен. Худоон ҳаматона нигаҳбон бошад, сафаротон бехатар гардад. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо ин бародарро пешкаши шумо мекунем ва медонем ки шумо бисёри аз шумо ба ҳамин мошин хона агар бо ба худаш занг занем маълумот марҳамат номерҳоро гирен сахаин кунем пешакӣ занг занем. Худо нигаҳбонтон иншолло ки аниқ шид граница хуше дорем ба мо метавонед ба ҳамин мошин равем. Нафароне ки пул надоранд дагавари сакен иншолло ки ба Тоҷикистон мебарасон, баъд дар Тоҷикистон метавонед пулаша тиен. Худо нигаҳбонтон бошад.